ҷонварони хонагӣ ба инсон чӣ таъсир мерасонанд? салом бинандагони азиз, ин барномаи назаре ба зиндагӣ аст. ҷонвар бесадо аст, аммо бо меҳри хомӯшаш зиндагии моро рангин менамояд. имрӯз мо дар бораи вуҷуди ҷонварони хонагӣ дар ҳаёти инсон ва нигоҳубини онҳо бо коршиносон ҳамсӯҳбат мешавем. моро пайгирӣ кунед. дар бисёр хонаводаҳо ҷонварони хонагиро чун аъзои оилаи худ мепазиранд. мутахассисон таъкид мекунанд, ки муҳаббат ва ғамхорӣ ба ҷонварон ба саломатии равонӣ таъсири мусбӣ мерасонад. ҷонварон дар психология як мафҳуми переключение системаи сознания мегӯянд, яъне кӯчондани ҳолати шӯрноки ба дигар тараф. шахс вақте ки бисёр ба ягон масъалаи ҳаёти зиндагии худ сахт вуйта задааст ва диққат аст ва хеле худро ноҷор ҳис мекунад, вақте ки ӯ ба олами ҷонварон ворид мешавад ё олами табиати ҳайвонот шинос мешавад, тамоман ё шӯраш ба дигар тараф мекӯчад ва онҳо моро метавонанд гоҳо тамоман ҳолатҳои равониамонро хеле болида гардонанд. инро дар психология эйфория мегӯянд, як хурсандӣ ки манбааш маълум не, эйфория мегӯянд. бинобар ҳамин ман гуфтан мехостам, ки таъсири ҷонварҳои хонагӣ таъсири ҳам тарбия дорад, таъсири ҳам психологӣ дорад ва ҳам таъсири чӣ мегӯянд маънавию ахлоқӣ дорад. гирифтани гурба ё саг ба оила ин як намуди табобат нисбати ҳамин кӯдакон мебошад ва на танҳо кӯдакон, балки табобат нисбати калонсолон ҳам ҳаст, чунки кӯдак калонсол нисбати меҳмони нави хона меҳрубонона рафтор мекунад, ба вай одат мекунад, ҳаракат мекунад, аз тарафи худ ба вай ягон меҳрубонӣ кунад. баъзан мегӯянд, ки хона ба нигоҳ доштани паррандаҳои хонагӣ фоида дорад. албатта фоида дорад, чунки якум ҳассосияти дар яке аъзоҳои оила, фарз кардем наврас, сихурд бошад, ки ҳассоснокии ӯро, ҳиссиётҳои ӯро ва ҳамчунин ҳиссиёти эмпатикӣ, ҳиссиёти дилсӯзӣ, ҳиссиёти ғамхорӣ, ҳиссиёти масалан ҳиссиёти моҳияти ман, яъне образия мегӯянд, моҳияти ман, худбаҳодиҳӣ, анамин ҳиссиётҳо таъсири хеле хуб мерасонад ва бача нисбат ба он ки рӯзи дароз бо ё телефон ё худ интернет ё ин ки бо телевизион рӯзи дароз бо барномаҳои лозими нолозимӣ машғул шудан, нисбат ба он ки масалан бо ҷонварони хонагӣ ҳамроҳ мекунад, муошират мекунад, ӯ худ мушоҳидакунии худро ташаккул медиҳад, яъне аз болои ҳолатҳои эмотсионалии худ, аз болои фикру мотивҳои худ, маромҳои худ фикр карда метавонистагӣ маҳоратро дар худ пайдо мекунад. ғурғуркунии гурба ҳам ки вақте ки ба бағал мегирад ё ба ёнатон мешинонед, ғурғуркунии ӯ ҳам ҳамин маълум шуд, ки вибратсия медодаи ӯ ба узвҳои дохилии мо таъсири мусбӣ мерасонидааст ва кори узвҳои дохилии моро беҳтар мекардааст. шахсоне ки гурба ё сагро нигоҳ мекунанд, фишорбаландии онҳо низ он қадар баланд намешавад, аллакай фишори хуни онҳо ҳам паст мешавад, ҳам вобаста ба ғурғуркунӣ ва ба вибратсияи гурба ва ҳам вобаста ба таъсири асабонии мерасонидаи гурба ба ҳолати мо. дар баробари эйфорӣ, яъне хурсандии беҳад зиёд пайдо шудан, ки манбааш маълум нест, ҳамихел хурсандиҳо пайдо шудан, гоҳ-гоҳ онҳо ба худашон ба навозиш карда ин ё он ҳамон ҳайвони ҷонварро ба худашон медоранд. яъне албатта як энергияи мусбиро мегиранд. барои чӣ? ҳамаи ҳайвонотҳои ки ҳайвонотҳо, ҷонварҳо, ҳарорати баданашон аз ҳарорати бадани одам баланд аст. агар ҳарорати бадани одам 36.07 бошад, агар 36.7 бошад, агар онҳо 40
40 میباشد حرارت بدنشون و هنگام به این یا منطقه جای بیماری نگاه داشتن آنها همین گرمی گویا تاثیر خود را میرساند. از نگاه علمی کوانتای فیزیک یا همین ساحه فیزیک معلوم شده است که این воздействие энергоинформационный обмен до грифти ахбороти ба вуҷуд меояд. яъне энергетикаи манфиро фаҳмида истода ҳамон гурбае ки дар хона гурбаи хонагӣ ки аст ҳамон минтақае ки мисол як бихинаш дар карда истодааст ҳамон ҷо рафта меистад ҳамон энергияро мегирад. ин хел гипотеза ин хел олимаҳо кор кардаги ин аст. ҳои манфие ки дар оила мешавад мутобиқ мешаванд, чунки агар падараш ҷанг мекунад, модараш ҷанг мекунад ё бо ягон дӯсташ ҷанг мекунад, зиқ мешавад, омада худро ба гурба ё саги дар хона буда овора мекунад. яъне ӯ ҳаракат мекунад ҳамин зиқаашро бо рафтору кирдори бо муносибати худ бо гурбаю саг сабук мекунад ва ҳамин одат мемонад. ояндаш беҳам агар калонтар шавад худро ба гурба ё саг овора мекунаду фикри худашро паст мекунад ва ҳолати мусбии худро дар худ дида ва худаш маъқул мешавад ва ҳаракат мекунад ки бисёртар ба назди гурба ё саги худ раваду ҳолати худро беҳтар. рӯзи дароз навраси хурд дар хона бе очеву бе бӯво бе падару бе модар танҳо мешинад. агар дарҳои хона як ҷонваре бошад ӯ худашро инкишоф медиҳад. нарас накунде вай озод худаш ҳис мекунад, бо вай ҳар хел мушоҳидаҳо мебарад. мо гуфтем вай мушоҳида карда ғамхории ӯро нисбат ба табиат чӣ хел будагашро мебинад. ин бисёр як мактаби калом мебошад. гурӯҳи кории мо ба мағозаи ҳайвонот равона гардидем. садои хоси ҷонварон ба дунёи зебову рангоранг ворид намуд. ҳар як нигоҳ ва овоз бо ҳиссиёт буд. то чӣ андоза мардум ба ҷонварон таваҷҷӯҳ доранд. соҳиби мағоза мегӯяд ки дӯстдорони ҷонварон сол аз сол зиёд шуда истодаанд. дар мағоза зиёда аз 50 намуди паррандаҳои нодир, зиёда аз 60-70 намуди моҳичаҳои аквариумӣ, 8-10 намуд гурбачаҳои зотӣ асосан парвариш карда мешавад дар мағозаи мо. дар пеш аз солҳои гузашта нигоҳ карда ҳозир мардум ба харидори гурбачаҳои яъне пародисти мегӯянд бисёртар шудагист. кӯдакони худашонро дар рӯҳияти анҳамин табиати зиндаи чӣ гӯям ҳайвонҳои хонагӣ, нигоҳубини паррандаҳо, нигоҳубини харгӯшҳо ва хусусан вақте ки харгӯшҳо бачаҳошонда бачаҳои харгӯшро навозиш мекунад кӯдак, албатта вай ба анҳамин ҳиссиёти эмпатикӣ, ҳиссиёти ғамхорӣ, ҳиссиёти муҳаббат. агар барои чӣ мо ҳиссиёт гуфта истодем? барои он ки агар мо ҷои ин ҳиссиётҳоро пур накунем, бо ҳамин роҳҳо ҷои ин ҳиссиётҳоро ҳиссиётҳои манфӣ ба монанди дурӯғгӯӣ, хабаркашӣ, фиребгарӣ, зарар расондан ба касе, яъне ҳиссиёти мусбӣ агар ҷош таъмин шавад дар кӯдакон масалан рафта ҳиссиёти садистӣ ранҷанда истода худаш аз вай ҳаловат мебарад. дар ҷамъияти мо кам нестанд шахсоне ки ба ҷонварони хонагӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд, бо нигоҳубини онҳо машғуланд. тахмина Олимова, сокини шаҳри Хуҷанд, аз ҷумлаи онҳост. ба ҷонварон меҳри зиёд пайдо кардааст. бо вуҷуди он ки дар хона гурбачаҳо дорад, аммо боз аз ҳоли ҷонварони кӯчагӣ бохабар мешавад. ҷисми ҷондор будани онҳоро хеле дарк мекунад. аз кӯча кӯчаки кӯчаро ёфта, меҳр баста, ба вай нигоҳ карда, ҳамихел шуд ки охир ба вай муд, немножко камтар зиқ шудам
баъди вай чихе ки шуд таги дари ман ба пишак омад ва я табобат кардам. сол аз сол нигоҳ карда табиатдӯст бисёр шудагӣ. аз сабаби шароит нақс давлати мо тинч оромӣ аз ҳисоби ҳамин шавқманд бисёр шудагӣ, табиатдӯст бисёр шудагӣ. мехоҳам хеле зоомагазинҳо бо бештар кушода шавад ки яъне талабот бисёртар шавад, шавқмандон бисёр шаванд, табиатдӯст бисёр шавад. мо волонтеро яъне ки ман мешиносам Салма Буча, Салма Олимӣ, Алия Ҳамидуллина, Сабрина Мирзоева, Фаранги Шарипова. мо ҳамкорӣ мекунем чӣ хел? Когда мо меёвим ё саг ё пишак, мо албатта ё бо тамос мешим. дар куҷо ҳайвони мошинзада ё ин ки касалхо рафтааст, ёри аввалини худомонро мерасонем. таъсири энергетикӣ ҳам доранд онҳо, таъсири энергетикӣ ҳам доранд ва таъсири тарбияшон дар чи аст? маёзор мӯре ки донакаш аст ки ҷон дораду ҷони ширин хуш аст. ин аст. масалан Саъди Шеҳрозӣ ҳамин гапа гуфтаянд, масалан бекор беҳуда нагуфтанд. яъне қатъи назар кадом табиатанда мавҷудоти зинда набошад, онҳо ягон вазифаи мусбӣ доранд. пеш аз гирифтани ҷонварон ба хона бояд якчанд қоидаҳои тиббиву нигоҳубини онҳо риоя карда шаванд, зеро надоштани маълумот ба ҳар гуна ҳолатҳо дучор менамояд. аз сину соли хурдиш агар гурба ё сагро ба хона гиранд, одаткунии вай ба шароити хона осонтар мешавад. ва ҳангоми гирифтан бояд дар бораи саломатии гурба бохабар шуд, чунки мешавад баъзан гурбаҳои беморро мегиранд ва на танҳо барои он ки гурби бемор ба саломатии одам зиён дорад, балки вай мегиранд, нигоҳ мекунанд, одат мекунанд, вақте ки вай бемор меояду мефафтад, албатта ин ба ҳолати рӯҳии аҳли оила, ба ҳолати рӯҳи хусусан бачагон таъсири манфӣ дорад, чунки одат мекунад, вай мефафтад, баъд вай дуру дароз роҳ афтода шуда, баъд асабаш хаста шуда, ҳолати вай вайрон шудаш мумкин кӯдак, рафтор, кирдор вайрон мешавад. Ин албатта ба ояндаи кӯдакам таъсири манфӣ мерасонад. барои ҳамин ҳам беҳтараш аст ки аввал аз тарафи ветеринар муоина карда шуда, эмкунии ҳайвон гузаронида шуда бошад, чунки як қатор бемориҳо ҳастанд ки агар гурба ё саги ба хона гирифта ба ин бемориҳо дучор шаванд, ҳам худашонам бемор шуда фафтиданашон ҳам мумкин ва ҳам аъзои оилае ки дар он ҷо зиндагӣ мекунанд онҳоро ҳам сироят карданашон мумкин. вақте ки меъёрҳо риоя карда мешаванд, яъне дар нигоҳубини анамин ҷонварҳои хонагӣ меъёр дида мешавад, дар нигоҳубини парвариши ҳамин ҷонварҳои хонагӣ меъёри санитарӣ, вақте ки ҳамин меъёрҳо вайрон мешаванд, вақте ки тарафҳои экологӣ, ҷиҳатҳои экологӣ ва ҷиҳатҳои санитарӣ ба инобат гирифта намешаванд, албатта таъсири манфӣ пайдо мешавад. кӯдаконе ки агар аз хурдсолӣ ба гурба ё саг дар оила нигоҳ кунанд, аз сабаби оне ки торҳои мӯи гурба ё саг ба одам аллергия доднашон мумкин, чунин кӯдакон камтар ба аллергия гирифторӣ мешаванд, яъне ба боднокии организми онҳо пастар мешавад. маълум шудааст ки онҳо одат мекунанд ба ҳамин боднокӣ бо гурба ё саг ва ҳангоми калон шудан дар онҳо бемории диққи нафас ва бемориҳои боднокӣ камтар дида мешудааст. дар хона нигоҳ доштани ҷонварон як таъсири як ваи муҳим дорад, ки ҳар як ҷонвар ваи хосияти неки худро дорад. паррандаҳо овозҳои форами худро асаби одамро ором мекунанд. моҳичаҳои аквариумӣ бошад, асаби одамро ором мекунад, ба саломатии чашми одам фоидаовар аст. ҳамач хусусияти хоси неки худро дорад. ҳар як намуди ҳайвон, ҳар як намуди парранда хусусияти хоси неки худро дорад. бале, ҳар 6 моҳ, ҳар як сол ба як бор ҳар як намуди парранда ё паррандаҳои ҳайвонотҳои хурди дар хона нигоҳ дошта шуда бояд аз санҷиши духтури яъне бойторӣ
гузаронда шавад. Мутахассиси худ нишон доданд дар кор ва нохунаш сабз дегими, нӯлаш сабз дегими ягон камбуди витамин норасоӣ дорад ме ҳамун чоро бояд гирифта вақташки ҳамаша доданд дар кор. одам ягон ҳайвонро мегирад ва аз хурдӣ бо ҳайвон набуд, вале ман ҳавас кард ягон гурба ё сагро ба хона гирифт. шахсоне ҳастанд ки ба нисбати пашми ҳайвон боднокӣ доранд, яъне ҳиссиёти баланд доранд ва онҳо атсазанӣ, рафтани оби чашм, рафтани оби бинӣ, хориши пӯсти даст, хориши гулӯ ва дар ҳолатҳои вазнин пайдошавии хуруҷҳои диққи нафас ҳам дидан мумкин аст. дар ин ҳолатҳо агар хоҳанд ки баъзан мешавад ҳайвони худро партофтани дил намешавад, вале ҳолати онҳо рӯз ба рӯз вазнин шудан мегирад. бояд аз таҳлилҳо гузаранд ва аз тарафи аллерголог бояд муоина гузашта аниқ кунанд ки ҳиссиёти баланд нисбати ҳамин ҳайвон доранд ё не. вақте ки тасдиқ мешавад ҳамин ҳиссиёт, онҳо бояд маҷбур мешаванд ки ҳайвонро ба шахси дигар диҳанд, чунки рафта рафта ҳолати онҳо бадтар шуданаш мумкин. онҳо як умр аз дорувориҳои зидди аллергикӣ истифода бурда наметавонанд ва диққи нафси онҳо ҳам вазнинтар шудан мегирад ва бояд ки ҳайвонро ба ён шиноси худ диҳанд. дар нигоҳубини ҷонварон эҳтиёткор будан зарур аст, то навозишу парвариш безарар набошад. дар сурати ба вуҷуд омадани ҳолатҳои ғайри чашмдошт, ҳатман ба духтур бояд муроҷиат кард. таъсири манфӣ агар инро гирем, агар танҳо дар он дида мешавад ки онҳо метавонанд барангезандаи ягон беморӣ сироятӣ шуда тавонад. ин асосан бемории ҳории ки муносибати ин беморӣ нисбати ин беморӣ аллакай ваксинаҳо вуҷуд доранд. чанд сол боз ин аз солҳои пеш ҳам ин ваксина аллакай ихтироъ карда шуда буд ва барои пешгирии ин ҳар як шахсе ки саг ё гурбаро ба хона мегирад бояд аз ташхиси ветеринар гузаронида эмкунии саг ё гурбаашро сари вақт гузаронад, ҳам нисбати ҳорӣ ва ҳам нисбати гелминтозҳо, яъне бемориҳои киҷазот ки дар байни ҳайвонҳо дида шуданаш мумкин аст ки ҳангоми молидан, нашустани даст аз ҳайвон ба мо мегузарад. барои ҳамин аввалаш ин ки новбаста аз он ки гурба хонагӣ мебошад ё кӯчагӣ, аз тарафи гурбаҳои хонагӣ дар 6 маҳ як маротиба ҳабҳои зидди киҷагӣ ҳастанд ки ветеринарҳо онҳоро аз онҳо дастрас кардан мумкин ва ба гурбаи осаги худ доданамон лозим аст. ва гурбаи сагҳое ки дар кӯча мебошанд, дар онҳо бисёртар дучор мешавад, чунки онҳо ба ғайр аз хӯроки хонагӣ боз дар кӯчаҳо маҷбур ҳастанд ки барои зиндагӣ кардан аз кӯча хӯрок хӯранд ва на ҳама вақт ин хӯрокҳои кӯча тоза мебошанд ва онҳо аз ҳамин хӯрокҳои кӯча сироят меёбанд бо бемориҳои киҷазот ва ба ғайр аз он бемориҳои сироятӣ байни гурбаи сагҳо ҳастанд. бемориҳои ҳайвонот ҳастанд ки онҳоро бо бемориҳои зоонозӣ мегӯем. онҳо аз якдигар сироят ёфта зуд мефафтанд. барои ҳамин ҳаёти гурбаи саг дар кӯча нисбат ба ҳаёти гурбаи саги дар хона буда ниҳоят вазнин мебошад. агар дар хона ҳаёти миёнаи онҳо аз 12-15 сол то солҳои рекордӣ ҳам уже аллакай дидан мумкин, то 27 то 30 сол ҳам умр диданашон мумкин гурба, агар нигоҳубини насб бошад, ваксинаашро гирад ва ғизои дуруст диҳанд, агар онҳо умри дароз мебинанд ҷудоям. вақте ки падару модар бо фарзандонаш гап мезанад, хислатҳои нағз бояд диҳад. хислатҳои нағз нисбати ҳамин ҳайвонҳо, паррандаҳо насиҳат кунанд ки вақте ки дидан бояд якум одам худаша ҳимоя карданаш дар кор. чува вақте ки мо мегузарем, мо намедонем ки саг кадом ҳолат дорад, касал ё солим. имрӯз дар бисёр хонаҳо сагу гурба ва дигар ҷонварони хонагӣ парвариш карда мешаванд. онҳо дӯсти вафодори инсонанд, аммо нигоҳубини дуруст ва макони тозаи онҳо муҳим мебошад. чӣ қадре ки ҳайвони аъзои дар хонаи мо буда сеҳату саломат бошад, аъзои оилаи мо ҳам сеҳату саломат мегардад. чӣ қадре ки мо бетарафона ба вай рафтор кунем, вай бемор шавад, кӯдакони хона, худи калонсолҳои хона ҳам аз ин беморӣ азият кашиданашон мумкин аст.
ва ҳангоми гирифтани ҳайвон бояд донанд ки вақте ки ҳайвон ба хона меояд аввалаш ки ба ҳолати рӯҳии ҳар як аъзои оила ин як таъсири мусбӣ мебошад. Масалан вақте ки ҳамтон ҳайвонот нигоҳ кунед агар ҳайвон саг аввал думаш кади ҷойашро тоза мекунад баъд мешинад. Ин саг аст, лекин мебинед ана хонаба пеш аз шиштан тоза карда шиштан накор. Вай бен бачи до ана вай бен чихел кодаш мо аз вай дида вай ҷонвари худо бошад мо чи шуъур дорем мо ҷои мештагим тоза карда шиштан накор. Бинед табиат мо меомӯзад. масъалаи хонава нигоҳ кардан ба латокиша нигоҳ кардан дар кор, посудае ки овқот мехӯрад об мехӯрад ҳар бор шуштан дар кор, ҳар рӯз шуштан дар кор. вакцинаша мекунед как ман гуфта гузаштам, барои киҷа аъзои оила киҷа нашуданаш инам сироятӣ ку касалӣ барои ҳайвон, барои саг ё барои пишак, ҳам барои оилавӣ табобат. фарши хона, он ҷоҳое ки дар он баромаданаш мумкин ва набояд ки гурба ба дастархони мо барояд, набояд ки саг аз дастархони мо хӯрок хӯрад. Ин ниҳоят кори хато мебошад, чунки флораи ҳайвон яъне муҳити бактериялии ҳайвон назар ба флораи мо фарқият дорад. он бемориҳое ки вай ба саг ба мисол ягон беморӣ намебиёрад мумкин ки дар организми мо ба ягон беморӣ орад. барои ҳамин ҳар як чиза ваяш аст, қоидаш аст. Албатта табақчаю он чизҳое ки аз он саг ё гурба ё дигар намуди ҳайвон ғизо мегирад бояд алоҳида бошад. он латтаҳое ки бо ҳамон латтаҳо мо онро шутуша мекунем, ани ҳайвон тамоман алоҳида мешавад, ани мо алоҳида мешавад. агар ҳайвоне дар хона бударо мо нас тарбия кунем, мо аз болои аз озодагии хона аҳамияти ҷиддӣ диҳем, агар ҳеҷ вақт ягон аъзои оила бемор намешавад. танҳо бояд аҳамиятро ҷиддитар карда аз болои ин корбарӣ кунем. ҳар як парранда дар хона тоза озода нигоҳ дошта шавад. ҳар як парранда хосияти неки худро дорад. ҳар як парранда забонаш нест ки гап занад ё гӯяд. барои ҳамон инҳоро хеле муҳофизат кардан дар кор, нағз нигоҳ кардан дар кор. вақте ки паррандаи гифтид инам як ҷонвари зинда дар хона бояд тоза озода дошта. мисол чизе мехӯред шумоам камтар аз ҳамин хӯрокҳои худатон кам дода мисли як фарзанди худбоин нигоҳубин кардан дар кор. ҳамаша як гифта нигоҳ кардан баъд як чизи зинда шумо ҷавобгар ба ин ки дар хона нигоҳ медоред. ин забонаш нест ки гӯяд ки ман дилам фалон чиз кушта. ҳангоме ки бо ҷонвар муносибат мекунем, бо ҷонвари хонагӣ мо вайро тоза нигоҳ медорем, обозӣ медоронем, пойҳои ҳайвонро шуста меистем, доруҳои зидди сироятиро ҳар 6 маҳ зидди киҷавиро дода меистем. ҳайвон агар аз хона ба кӯча набарояд, ҳайвон тоза мебошад, вай мои ягон бемориро дучор карда наметавонад. вақте ки ҳайвони кӯчакӣ муносибат мекунем ё ҳайвонҳое ҳастанд ки на танҳо дар хона онҳо ба кӯча баромада медароянд, чунки онҳо ҳайвонҳои кӯчагӣ мебошанд ва ҳайвонро ба хона қават доштан ниҳоят душвор аст. ҳамаи онҳо як вақту соаташ меояд ки ба кӯча баромадан мехоҳанд, ҳавои тозаро мехоҳанд. он гиёҳҳое ки дар кӯча мебошад онҳо мехоҳанд аз ҳамон гиёҳҳо истифода баранд, чунки онҳо ин гиёҳҳоро мехӯранд ҳайвонҳо. вақти рафта омадан беҳтараш аст ки пойҳои ҳайвонро тоза шустан лозим аст. агар илоҷ бошад обозӣ дорондан лозим аст ҳангоми аз кӯча омадан, чунки вай дар пой, дар пашми бадани худ ҳамон микробҳои кӯчаро қибда меорад ва ба ғайр аз микроб мумкин ки тухми киҷаҳоро ҳам дар худ гирифта орад ва дар ин ҳолат аъзои оила сироят ёфтанашон мумкин. тонанд аз хона ба кӯча сар надиҳанд. агар ба кӯча сар диҳанд, ба тозагии ҳайвон сахт аҳамият диҳанд, то ки кӯдакони хона, то ки худашон ба ягон сироят дучор нашаванд. ҷонварон ба мисли инсонҳо ба ғамхорӣ, меҳр ва ҳимоя ниёз доранд. аммо на ҳама инро мефаҳманд. ҳар рӯз садҳо ҳайвон аз бераҳмӣ, гуруснагӣ ва бепарасторӣ осеб мебинанд. агар ҳар нафар каме масъулият нишон диҳад, зарар аз ҷонварон коҳиш меёбад. назар ба шахсоне ки онҳоро дӯст медоранд, шахсони нафрат дошта ниҳоят бисёр мебошанд ва ҳаст шахсоне ки бетарафона мегузаранд аз наздаш, ҳаст шахсоне ки
хӯрок медиҳанд, ёрдам мекунанд ё шахсоне ҳастанд ки онҳоро ба хона гирифта нигоҳубин мекунанд. Ха ин аз рӯи раҳмдилии ҳар як шахс вобастагӣ дорад. ман намехоҳам дар ин ҷо нисбати одамони нафрат дошта ё одамони дӯст дошта ягон баҳо диҳам. Ин кори шахсии ҳар як шахс мебошад ва ҳангоми одамоне ҳастанд ки ҳангоми аз зиёни гурба гузаштан ё саг гузаштан ҳаракат мекунанд ягон зиёни худро дода гузаранд ва ё ин ки зада мекушанд, зада маиб мекунанд ва бо хотири ҷамъӣ аз зиёни ҳайвон гузашта мераванд. барои ҳамин ин ба рӯҳ, ба ҳолати асабӣ, ба тарбияи шахс вобаста, ин ба генотипи ҳар як шахс вобаста. вай ба хӯрок медиҳед, вай мехӯрад, шумо ҳамин нигоҳ мекунад. ана ҳамин шумо боз меҳратон зиёд мешавад. ба ғайр аз ин аз бозии вайҳо кӯдакон масалан хаёлашонро, фантазияшон, хаёлоташонро инкишоф медиҳанд. ин таъсираш худ аз худ не. ҳастанд ки бачаҳо нурҳуми симшудагӣ хаёл карда наметавонанд. хаёлашро медор карданд. лекин онҳо дар танҳогӣ аввалакай машқҳои ҳамин равонӣ кардӣ машғул шуда овози ҳамонро тақлид мекунанд. рафтори ҳамонро тақлид мекунанд. яъне дар вуҷудашон, дар системи дохилии худашон ҳамин баъзе чизе ки барои онҳо худашон зарур месозанд, онҳо инкишоф дод метавонанд. падару модар мераванд, фарзандашон сангтӣ мезанад, ягон таъсираша мерасонад, рафта мезанад, тамоман гап намезананд. ва ин чӣ норма шудааст байни онҳо. ман аҳамиятиам калонсола ҳам гап намезананд. ҳой назан, ҳой мумкин не. ин хел гап нест дар байни аҳолӣ тамоман. хусусан дар солҳои охир таъсири манфии одамон нисбати ҳайвоноти кӯча ниҳоят бисёр шуда истодааст. ва барои ҳамин ман аз калонсолон хоҳиш мекардане будам ки дар вақти хона, дар вақте ки бо кӯдакон муносибат мекунанд, бисёртар дар бораи ҳамин меҳрубонӣ ва беморое ки аз онҳо ба мо мегузаранд фаҳмонанд ки оилаҳое ҳастанд ки нараз чо мекунӣ расида. ягон бемор бошад, бемор мешавӣ, баъд мо зиқ мешавем. беҳтараш гӯянд ки нарасанд ба онҳо. онҳо ҳаёти худро дар кӯча мегузаронанд, мо ҳаёти худро. агар фоидаи худро расонда натавонанд, беҳтараш ки зиёни худро ҳам нарасонанд, беҳтар аст. ҳар як табиатдӯст бояд касби худро нағз бинад ё мисол паррандаи худро нағз бинад. ман аз хурдӣ зиёда қариб аз 30 сол мебошад ки синфи як будам, пеши падарам ба онда ёрдам медодам, кори онро омӯхтам. аз хурдӣ табиатдӯст мебошам, касби худро бениҳоят нағз мебинам. ман ҳар саҳар мебиём, обу авқотшо метиҳам, настроени худам нағз мешавад, асабом ором мешавад, касби худро бениҳоят нағз мебинам. ҳолатҳое мешавад ки масалан ё гурба ё саг мемурад, онро чунин ҳолати наврасон чунин ҳолатро хеле сахт аз сар мегузаранд. яъне гӯё як шахси як чизи муқаддасашонро гӯё аз даст дода бошад. бинобар ҳамин ин ҳолатро барои то ин дараҷа нашудан кӯшиш карданд акор 2 ё 3 та аз ҳамин вайҳо ҳайвонотшо бояд дошта бошад. якташ агар вақти фавтиданаш, дигари онҳо ҳолати рӯҳӣ инро нимо кунад. ҳатто падару модарон ё наздиконаш гуфтанаш мумкин ки боз якти дигари инҳо пайдо мекунад. чӣ не ин ҳаёт мемурад будам таваққуф мешавад. яъне чӣ мекунад роҳи психотерапии ҳаётӣ де. ҳаётда бояд наврас кӯдако бояд донанд ки ин ҳаёт ба омадан ҳаст, ин ҳаёт ба рафтан ҳаст ва инро ба тариқи табиӣ қабул кунанд. ва ҳаминам масалан як дарси ибрат мешавад ки мо абадӣ нестем. одамо мегӯянд ҳамин чӣ ҳамин роҳат мебаред, шумо ҳар рӯз ҳаминова авқот мекуниду авқот мебариду вақтатон ҳаминова сарф мекунед. ман мегӯям ки шумоям як рӯз бироед аз мағоза бироеду таги мағоза ба саг ё пишак истода истад, дароед, аз нав дароед, ягонча харида бироед, резиду буравид. секин ҳамин 2-3 бор кунид, худатон одат шуда мебиравад. чӣ хел ки худатон дилатону баста мондагитону нафаҳмида мемонед.
میخواهم هر یک نسل نوریس حاضر فرزندان شما باید میخواهم که همشون طبیعت دوست باشن. وقتی خود را دریغ نداشته با ماهیچه ها، با پرنده ها، با گربچه ها، با سقچه ها بازی کرده، عصبی خود را به وی نقص تربیت. اگر امکانیت باشد در خانه های استقامتی اگر بلند آشیانه باشد نگاه ببینید اکواریوم در حوله ها باشد تراریوم میگن که سنگ پشت ها را لیکن نوازش میکنند آنها خودشان خود نوازش میکنند از پی آینده همین مثلا 40 نسل میدهد 40 نگاه بین کردن لازم همه این یک مکتب خیلی خیلی ضرور برای انکشاف کودک به حساب میاد. من از شهروندان одамоне ки бо ҷонварҳо ягон муносибат доранд илтимос кардани будам ки аввалаш ки саломатии худро нигоҳ доранд. мефаҳмам дӯстдорӣ, мефаҳмам ниҳоят сахт дӯст доштан, бевай наметонам, ман бо вай адат карда, ҳамаи ин чизҳоро фаҳмидан мумкин аст, чунки ба ҳамаи чиз, ба ҳамаи ҷонвар вақте ки одат мекунед намехоҳед ки вай ҷонвар аз назди шумо равад, вай як аъзои оилаи шумо мешавад, вай як одами, вай як ҷонвари наздики шумо мешавад ва ҳаракат мекунанд ки дар ягон ҳолат ҳамин вай хафа накунану вай ба сахт нарасану, лекин дар ҳама ҳолат мо бошуъур мебошем, мо одам мебошем, мо дар ҳама ҳолат аз ҷонварон мо баланд меистем, ҷонвар беақл мебошад ва мо аз рӯи саломатии ӯ назорат барем, аввалаш ки аз рӯи саломатии худ назорат барем. Чӣ қадаре ки худро эҳтиёт карда баъд саломатии ҷонвари худро эҳтиёт кунем, мо худро аз як қатор бемориҳои хавфнок, бемориҳое ки ба фавт оварда мерасонанд, эҳтиёт карда метавонем. дӯст доштани табиати зинда ва ғайри зинда барои инсон ин бояд яке аз вазифаҳои аввалин бошад, яке аз мақсадҳои аввалин бошад. чунки мо то табиатро, табиати зинда ва табиати ғайри зиндаро мо дӯст дошта натавонем пеш рафта. бинандагони азиз, набояд фаромӯш кунем ки ҷонварон низ мавҷудоти зиндаанд, мешунаванд, назар медӯзанд, хомӯшанд, аммо ниёз ба меҳр доранд. парастории онҳо чандон душвор нест. ин буд барномаи имрӯзаи назаре ба зиндагӣ ки манзури шумоён гардид. хоҳони онем ки назари ҳар як шахс дар зиндагӣ гуворову созанда бошад. назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. хайр.